зафар раҷабов ронандаи таксӣ дар душанберо пайдо шудани хатҳои кабуд дар кӯчаҳо эҳтиёткор кардааст инҳо ҷои исти пулаки мошинҳоянд ва агар ҳаққи онҳо яъне се сомониро барои як соати ист напардозӣ бч баробар бештар ё ҳду сомонӣ ҷарима хоҳӣ дод ман ягон ҷарима ягон чи надорам пардохт кунам фақат пастаян проверка мекунам надорам а бачаҳое ҳастанд ки мисол дорам бисёр дорам ба фарқ аз зафар лутфуллоҳ расулзода ронандаи дигари такси мегӯяд то замони огоҳӣ пайдо кардан аз тартиби пардохти ҳаққи таваққуфгҳои пулакӣ чандин бор ҷарима супордааст ба гуфтаи ӯ ҳатто ба ғайр аз истгоҳи маъмулӣ дар роҳҳо ранги хатҳои сафеди маъмулии роҳро ба ранги кабуд табдил доданд ки дар он ҷойҳо низ истодани мошин пулакӣ будааст нлутфуллоҳ мегӯяд супоридани пул ба таври онлайн як мушкили дигар аст чун аксари ронандагон ҳанӯз ба он сарфаҳн намераванд ҳамчунин гоҳи бебарқиву интернети заиф сабаб мешавад ки то охири мӯҳлати ҳаррӯзаи пардохт яъне 2 7аб мегузарад ва соҳиби мошин ҷарима мешавад таваққуфгоҳҳои пулакӣ дар шаҳри душанбе бар асоси созишномаи ҳукумати тоҷикистон ва консорсиуми сармоягузорон таъсис ёфтанд ки аз ширкатҳои нet sollution ва душанбе сити бонк иборат аст маблағи татбиқи тарҳ то даҳ миллион доллар пешбинӣ шудааст яке аз ҳадафҳои он коҳиши танбашавӣ дар роҳҳои пойтахт гуфта мешавад ва ба воситаи ман ҳамон таваққуфҳои замонавии пулакӣ ки имрӯз дар баъзе кучҳош алакай бунёд карда шуданд ва дар ҳолати корӣ қарор доранд дигар ҳолат яъне маам насб кардани камераҳои назорати шаҳри бехатар ва шаҳри ҳушманд ки ин ҳам яке аз омилҳои аз байн бурдани камбудиҳои дар боло гуфташуда ман таъсир хшам мерасонад тибқи созишнома даромад аз пардохти ҷаримаҳои вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ миёни ҳукумати тоҷикистон ва сармоягузор баробар тақсим мешавад аммо ҳаққи таваққуфгоҳҳои пулакӣ ва ҷаримаҳои онро ҳукумати шаҳри душанбе ва сармоягузор 5ао дар паҷо тақсим мекунанд новобаста аз муроҷиати радиои озодӣ то лаҳзаи таҳияи гузориш ширкатҳои сармоягузор ва татбиқкунандаи ин тарҳ нет салюшин ва душанбе ситибонк ҳозир нашуданд ки ҷузъиёти бештар диҳанд ин ҳам рӯшан нест ки чаро ҳукумат маҳз бо ин ширкатҳо қарордод кард ва он ҳам бидуни озмун ё тендер ва омӯзиши вазъи молии сокинону меҳмонони шаҳр фозилҷон фатуллоев коршиноси иқтисодӣ мегӯяд ин тарҳ вазъи воқеии молии мардумро ба назар нагирифтааст агар ҳамин нархи ясати таваққуф се соат ҳаддиақал як сомонки панҷоҳ дирҳам мебуд мардум мушкилои иловагиро эҷоднин акун ба чи оварда мерасонад аз як тараф хубиаш ҳаст яъне ки мардум дар ҳар ҷо таваққуф намекунад аз дигар тараф гандагиаш он аст ки дар он ҷое ки камера нест камераи сабткунанда нест мардум дар ҳар ҷо мошини худро лағат кардаегирад партофтамегирад ва як мушкили дигар пайдо мешавад аммо бино бар қоидаҳои истифода аз таваққуфгоҳҳои пулакӣ маъюбони гурӯҳҳои якум ва дуюм сӯхторнишонҳо милиса ва ёрии таъҷилӣ метавонанд аз он ройгон истифода баранд даҳ дақиқаи аввали ист дар ин ҷо низ бепул аст ин ҳам маълум нест ки маблағҳои зиёде ки тарҳи нав меорад бо чӣ мақсадҳо истифода хоҳанд шуд